маҷлиси намояндагон қонун дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатро аз рӯи одати маъмулӣ бо як овоз қабул кардааст. Шукурҷон Зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагон, зимни баромадаш лоиҳаи қонунро таърихӣ номидааст ва таъкид кардааст, ки эътирофи Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси пешвои миллат шарт ва зарур аст ва ихтилофе бо демократия надорад. Саид Ҷаъфари Исмонов, раиси ҳизби демократ ва вакили маҷлиси намояндагон низ унвони пешвои миллати Эмомалӣ Раҳмонро зарурӣ хондааст. ӯ гуфтааст, ки худи раис ҷумҳур шахсан ба ин унвон эҳтиёҷ надошта, балки халқ барои сарҷамъӣ ва муттаҳидӣ дар атрофи ӯ ба ин амр ниёз дорад. Хизматҳои ин шахсро мардум медонанд ва қадр мекунанд, вале мо бояд ин шахсиятро аз президент дида болотар қадр кунем. Ин эҳтиёҷи мардуми Тоҷикистон аст. Ин имкон медиҳад, ки гурӯҳҳои фурсатталаб ба истиқлоли Тоҷикистон халал ворид карда натавонанд. Қаблан Абдураҳим Холиқзода, вакили дигар ва роҳбари собиқи кумитаи дин гуфта буд, ин қонун бо талаби мардум ба баррасӣ кашида шудааст. Аммо коршиносон мутааққиданд, ин қонун мисли чанд қонуни дигар аз тарафи маҷлиси намояндагон қабул шуда ба сарқонуни кишвар мухолиф аст.